чаро баъди ҷудошавӣ танҳо занро гунаҳгор мекунанд? мардро мегӯянд ҳақ дошт, занро мегӯянд бешарм ва беҳаё буд, зиндагиашро вайрон кард. ҳеҷ кас намегӯяд шояд шабҳои бешуморе гирья кард, шояд садҳо маротиба хомӯш монд то оилаашро нигоҳ дорад, шояд садҳо маротиба дар ноадолатӣ хомӯш монд ва қалбашро пора пора кард то оилааш вайрон нашавад. аммо ҷомеаи мо ба ҷои дарк кардан, ҳукм карданро зиёдтар дӯст медоранд. худованд мардро нисбат ба зан қавитар офарид ва аз ҳамин сабаб масъулияти талоқро дар ихтиёри ӯ гузошт. пас чаро дар ҷудошавӣ танҳо занро гунаҳгор меҳисобем? ба занҳои ҷудошуда мегӯянд қурбоқашо дорад, обрӯ дорад. аммо бовар кунед, баъзе занҳо он қадар дар сахтиҳои зиндагӣ сабр карданд, он қадар аз тарафи шавҳар беқадрӣ диданд, ки дигар безоранд аз чунин обрӯ доштан. ман намегӯям ки ҷудо шудан чизи хуб аст, аммо мо на ҳаққи дахолат дорем, на ҳаққи қазоват. бо гуноҳи зан шуд ё бо гуноҳи мард, танҳо худи онҳо ҳақиқатро медонанд ва худованд. ҷудошавӣ ҳеҷ гоҳ гуноҳи як нафар нест. аммо дар ҷомеаи мо занҳои ҷудошударо пасттарин зан меҳисобанд. аз шумо эҳтиромона хоҳиш, агар барои чунин нафарҳои қалбшикаста малҳам шуда наметавонед, ҳадди аққал болои сухта намакоб нарезед.